салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯзаи ма ҳаст курпача қати болишташон. духтаро ҳар рӯз шумо омада навор кунем мегуфтен. мувофиқи талаби шумо духтаро ман омадам бозори Корвон навори курпача гирифтанда. диден духтаро ё курпачаҳои навинкаҳан аҷоибот хушрӯ бори Туркия духтаро нархаш 3600 сомон. болишташон духтаро ду намудаи бахрама дорад, баъд ани хеле шолакдор дорад. шумо вибр да дасти шумо метавонед ай намудаш бигиред духтаро, метавонед ай намудаш гирем. качествои материал ҳардаш якай, фақат ни якошон фарқ мекунад. вай дорад ду модел дора бигем. ина хоҳишмандо WhatsApp қати кор мекунем. доставка тамоми шаҳри Россия дорем. ҳам почта, ҳам КамАЗ, ҳам самолёт қати борой мекунем. хоҳиш мекунем духтаро касе конкретни харидори ҳамво бинависанд. чизе ки дар видео диден наличи дорем. сурат напирсен духтаро, фақат видео дар канал астай. айрӯ видео вибр мекунем духтаро, ман дар равон мекунем. ман закази шуморо қабул карда доставка мекунам. нархаш 3600 сомон. духтаро пахташ 7 кило, як курпачаш 7 кило пахта дора. 4 курпача 4 болишта духтаро. духтаракои хушрӯи ма ана мрамор курпачаҳои қиматӣ ҳама ҷода 4500 дамо боша духтаро 4200 сомонӣ. нархи бу касе барои савдо мегирем. ма барои савдо бисёр курпача рӯй мекунем. медонен бо ода арзонтар ячи мекунем духтаро. ина духтарако болишташ мрамор материалш духтарако аҷоибот хушрӯ. як курпачаш 7 кило пахта дорад духтарако. қатини материалш уже вақти тарӯзи аэропорт мо мебинем 8 кило мебарад духтарако. нархшош 4200 сомон. чанд бор такрор мекунам. хоҳиш мекунам духтарако сурат напирсен. чизе ки дар видео диден наличи ҳаст духтарои хушрӯи ма. модарону хоҳарони азиз, бо як намуд курпачаи дига навор гирифтесам. и качествоаш аҷоибот хушрӯе ки мешӯи ягон чи намешавад. қоли ния духтарако. баъд духтарои хушрӯи ман нигоҳ кунед. и бараш 80 курпачаи пам барои одамое ки хонашон калонай ҳамво бисёр падзакас мешавад асосӣ. лекин ҳозир мо гатови дорем духтаро. бо касе заказ кунад аделни мисол барборик бо барборик тайёр мекунем. ҳозираш мо памша наличи дорем. нархаш 3600 сомон духтаро. 4 курпача 4 та болиш дора. ина болишташ ина гилаш калониш дар наминҷа маълумай. ма ба хотири болиштора духтаро нишон метиҳам ки шумо штоби сурат напирсен. гилаш чи хеле хушрӯ нишон чи ай наздик нишон тия меген. у хеле наген духтарако. ина нигоҳ кунед чи хушрӯ уже гилаш калон да болиш худш маълумай. курпачаш духтарако и уже бараш паҳмай аҷоибот хушрӯ 80 см хунои калонда бисёр дар кор меша. нақша гуфтам хоҳаро модаро марҳамат 3600 сомонӣ. модарони азиз нигоҳ кунед курпачаорам бо хаятек нав омада. ирам аҷоибот качествои люксе цена гуфтиве гапо шок. нигоҳ кунед чи хушрӯй. нархаш 4000 сомон хаятек духтаро. ина видео намияй сурат нест духтаро. видеоро бо диққат тамошо кунед. заказ мекардагиҳо марҳамат. 4000 сомон. хаятекай материал духтаро. баъд курпачаро мехоҳам бигӯм 3 метра стандарт ҳама ҷода 3 метра. касе 3 метра курпача лозима марҳамат. бу касе падзаказ мехоҳ 5 метра. лула дор. боз қатиби лулаш ҳисобай. лула дора духтаро адел ҳисоб мекунем. нашод лулаш буминесе. ду лула 500 сомон духтаро. неки лулаш калон калони хушрӯй багатия ҳам духтаге. ина модарони азиз бо анами курпачаи гуфтивагапо турки аз ма бирӯзои аввал наворда буд. ина сериш нигоҳ кунед чиқа хушрӯй. нархиш 3600 сомонӣ. харидорони муҳтарам бо диққат бошед. нашод нарху наво ҳамаша гуфтагиям доставка ҳаст. ҳам ба КамАЗо, ҳам ба почта, ҳам ба самолёт. нашод доставка бисёртар маълумоти прара ма дар WhatsApp метиҳам. касе конкретни харидорай иди қурбонам чашм мепӯшем. иди қурбон меша курпача беҳад лозимияй метавонем бинависем. иш бо дигара ҳозир нишон духтаро маълумот метиҳам. ҳама курпачаҳо 3 метран. ина духтаро нигоҳ кунед. ини ҳозир ма маълумот чинша видео кардам. хаятек серишай иб қати болиштиш 4500 лулаш некин беҳад калонак хушрӯй. нигоҳ кунед ба пахта дирнш я бор бинед чиқа пахта тоза. пахташ духтаро худаш килош ҳам бис гуфти гапо 25-27 сомон миёя. диден пахтаи тоза ҳай. ина ду расветка дора. духташон аҷоибот хушрӯ. и қати лулаш ки аста 4500 ҳисоб мешад духтаро. хаятек болишташам ҳаст духтарако. ина нигоҳ кунед чихе хушрӯ бо хаятекои навинкай ҳама ҷода 4500 двайной будай духтаро. нигоҳ кунед так рӯ як хела ҳама хела. ҳозир я бор апа мекушен марҳамат када бинен. нархи ирам ҳам хел так рӯ як хелай духтаро 3500. качество бомбай. пахташон пахтои тоза хеле мусторка пур мекунан ку хеле нест духтарако. ма худам дида ай сехошон омадам ки штоби ҳами клиентҳо лаънат ба сари мо наёран.
گفتی وای گپو کچ بو ماشین نشون دادم ابراد ابراد وزبراد دارم در حالتی که همین پخته را معقول نمیکنه دیگه کورپاچه دخترشون همش معلومه اپاها خواهران عزیز خیاطی که یک طرفش گل داره یا با مودی طرف هر دو طرف یک طرف بزیب طرف بخیلی من نرخ ایم 3500 سوم اگر لولا بولیش خاطی گیره 4 تا میشود 4000 میشه دیدی یک پرش گل داره بولیشتشون پختاشون بسیار بد پرکدگان هم ماتریالش که قیمت خوشروه به هم خاطر دخترو لولا بولیش قیمت اومدگی نگاه کنین نه کسی لولا بولیش خاطر میخواد دخترو 4000 به لولا بولیشش 3500 4 کورپاچه 4 بولیش دخترو بعد کورپاچهشون 3 متره همه چیزی که امروز من نوار کردم همش یک خیلن 3 متر فقط انامین 80 سانتی متر بر پهمای دیگرش استاندارد دخترو او برای خانه‌های کلان میشه در اصل اینا بود دخترکو باز من سری نشون دادم نگاه کنیم молочнишам аҷоибот фасонам хеди я барагулай ина 3500 качествош хушрӯй бадай беҳад нигоҳ кунед хаятеко чихе хушрӯ бор качество бомба се та расветка дора 3600 сомон бирӯза дора сери дорад ина болиша нишон тим ҳамаи рӯваиш ҳам хела яхелай хулас ина молочниш ишам аҷоибот хушрӯ духтошондам гап неста нигоҳ кунед дузандо занакои гуфти вай гапо қадимӣ хушрӯ дузондагиам бирӯзови сери молочни 3600 сомон 4 курпача 4 болиш курпачашон 3 метран пахтошон 7 килои духтаро стандарт модарони азиз хаятекои новинка курпача омада нигоҳ кунед нархиш 4000 сомон 4 курпача 4 болиш ина болиштошона бинед чихе дамакан ҳамиҷа маълумай диден 4000 доғ намегира духтаро ягон чи намеша качествош аҷоибот хушрӯ 4 курпача 4 болиш курпачаош 3 метра ҳай аҷоибот фасон духтарако қолини курпачаора бинед чихе хушрӯ ай 3200 сомони ина болишча нишон метим бинед 4 курпача 4 болиш 3200 сомон диден тагошуна қолиния туркия духтаро бад инҷаш қачда ина роска меша диден чихе хушрӯ ай мана ин апоҳо хоҳарон нигоҳ кунем курпача 4 та курпача 4 та болиш курпачаош 3 метра килои пахташ 7 кило ҳай 7 кило пахта дора нархш духтаро 3100 сомонӣ попре духтаро доставка ба тамоми шаҳри россия дорем сирхам дошта ду та расветка фиолетови бо сирх дорад бирӯзови ҳам ҳамия ина бирӯзови шамбадай духтаро се расветка бардови фиолетови бирӯза духтаро инам чизе ки ҳамия диди иам ҳамуай ҳам хеле качествоай ҳасташ як чиз ин апаҳои хоҳарои азиз 3000 сомон турки қолинияи материалошон ёрам качествошон аҷибота як умр ба умр ёдам бозӣ мекунад шута истифода мебарен ина касе туи маърака доранд дар шаҳри россия қарор доранд марҳамат 4 курпача 4 болиш хоҳиш мекунам духтаро сурат напурсен чизе ки дар видео диден ҳамира моналичи дорем ин апо бо попри 3000 сомон 4 курпача 4 болиштай ина гил шадиден духтаро инам курпачам анаму чизай диден анам курпача болишта диден гили курпачам ҳамия барои сурат напурсидан то ман хе видео таҳкид мекунам двойное духтаро 3000 сомон хоҳарон нигоҳ кунен анаи курпачаҳо ҳастад бахмали тоза балхҳое ки мо худмон мегирем ҳамбура гулдорш бахмали гулдор духтаро 2600 сомонӣ нархошонай ина расветкаош кабут дорад бардови дорад ини хеле се та расветка дорад ини кабуто ду намудаи аҳамиятиян ябор ё обични барои хона хушрӯа ёам 7 кило пахта дорад курпачаи бахмалгул 2600 сомон 4 курпача 4 болишт ина хоҳишмандо марҳамат апаҳое ки бисёртон курпачаҳои 2 метра мепурсем ман мегуфтам ман закасам намегирам наворам надорам анамо мувофиқи талаби шумо бо падзакас мо тайёр мекунем дигар моделоша пешпардохт гирифта фақат ҳозир ина фақат як модел дорем бараш 80 духтаро 2 метра нархш 2500 сомон лекин бе болиштай ба болиш бо дигар хе закас мекунем ва тайёр мекунем шумо да надиден
یعنی تکشم عجیب خوشره материалаш گفتی وگاپو تازه های میشو یگون چی نمیشد برش 80 2 متر به بولیش 2.5 برش 80 برش پهمه دخترا برای آدمایی که در خونه چون استفاده میبرن برای همون خوب داره این ایران برش 80 دخترا 4000 سومونی کورپاچه قولینیه نگاه کنین عجیب بود ایران خوشو 4 تا بولیش دارد بردوی بالاند تلفن من درست گب رنگش کم تر پسونی باین رنگش توغری اومده ایش باینو ورس داره ورس قطعه به هم خاطی دخترا اینجا بردوی پس بالان اومده جش پس اومده گه ورس بری بالان میشه نه 4 کورپاچه 4 بولیش برای این دخترا 80 نرخش 4000 سومون انا ایش 3.5 سومون شахматай молочный цвет ایشم عجیب بود خوشوره کачествоش бомбай فقط доставка یه مام نرخه اینم انام نرخه فهمیدم بیروزه ای نوار کرده بدن دخترا نه بیروزای فقط سری و کبوت کرده بدم خیلی بود اینه بیروزاش نه خوشمندو مرحمت فقط доставка قطعه اینا 3000 مرمری انا دخترا کو با 3.5 مرمرو های بولیش توش قطعه دیده ایشم عجیب بود خوشرو